ассалому алайкум бинандагони гиромии мо, бори дигар салом. акнун омадем мо ба масъалаҳои рақамҳои 649 50 51 аз қисми планиметрия ки ҳамҷоя дида омада истода будем. масъалаҳои 649 650 651 масъалаҳои як синф ҳастанд, як категория ҳастанд гуфтан мумкин аст ва ҳалли онҳоро шумо бо матни масъала шинос шавед дар экрани худ. ҳалли онҳоро ман ба шумо пешкаш мекунам. ҳалли масъалаи рақами 649 ва эътибор диҳед, таваҷҷӯҳ кунед. инак ба мо параллелограмми ABCD дода шудааст ва баландии DE ки дарозиаш ба 4 сантиметр баробар аст ба тарафи AB гурзонда шудааст. азбаски баландӣ ки DE гуфта истодааст, аз қуллаи D гузарондагӣ D ва баландӣ ин албатта чи аст? перпендикуляр аст. инро аслан фаромӯш накунед. ва дар шарти масъала гуфта шудааст ки кунҷи А ба 30 градус баробар аст. кунҷи А ба чанд градус? ба 30 градус баробар аст. бинандагони гиромӣ, мо барои роҳи ҳалли ин масъала ду роҳи хеле осон аст, ҳардушам осон. ман роҳи умумиро аввал пешкаш мекунам, баъд роҳи осонтарро ба шумо хоҳам гуфт. азбаски DE ба тарафи AB баландӣ ҳамчун баландӣ аст, он перпендикуляр мебошад ва секунҷаи AED секунҷаи росткунҷа мешавад. акнун нисбати DE катети ба гипотенуза муқобил, яъне ки ба кунҷи 30 градус муқобил ба AB ки гипотенуза аст, синуси кунҷи алфаро нишон ташкил медиҳад. пас аз инҷа AD-ро меёбем ки ба 8 сантиметр баробар аст. яъне тарафи AD ки маълум шуд, тарафи AB маълум аст ва периметри онро ёфтан кори саҳлу осон аст. периметри параллелограмм ба 28 сантиметр баробар аст. лекин роҳи аз ин ҳам осонтар ин чи аст? яъне катети ба кунҷи 30 градус муқобил дар секунҷаи росткунҷа ҳамеша ба нисби гипотенуза баробар аст. яъне агар DE ба 4 сантиметр баробар бошад, AD ки гипотенузаи аз кунҷи 30 градуса ҳаст, ҳатман ба 8 градус баробар мешавад. ҳоҷат нест барои ёфтан, чун ин теорема ҳаст дар курси геометрия. як бори дигар такрор мекунам. яъне гипотенузаи катети мебахшед ба кунҷи 30 градус муқобил дар секунҷаи росткунҷа ба нисби гипотенуза баробар аст. инро фаромӯш накунед. пас ҷавоби дуруст яъне 28 сантиметр ҷавоби варианти Б будааст. варианти Б будааст. 649 ба таваҷҷӯҳ кунед. бинандагони гиромӣ, 650 651 низ айнан ҳамин гуна масъала ҳастанд дар доир ба ин ҳамин боб. ман ҳалли онҳоро ба шумо пешниҳод мекунам. марҳамат, ҳалли онҳоро дар экрани худ нигоҳ кунед, бинед. ҷавоби дуруст барои масъалаи 650 56 сантиметр ва барои масъалаи 652 мебахшед 651 ин вазифаи хонагӣ мешавад барои шумо. ба матни масъала ошно шавед ва онро ҳатман ҳал намоед ва ҷавобро дар шарҳ дар комментария ба мо нависед. чунки масъалаи 651 ба 649 650 айнан ҳамон масъала аст, фақат бо баъзе тағйиротҳо дар элементҳои масъала. хайр, худо ҳофиз то дарсҳои оянда.